терроризм ва экстремизм хатар ба аҳли башар 20 июни соли 2025 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон вобаста ба татбиқи стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳури тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 конференсияи ҷумҳуриявии илмии назаравӣ дар мавзӯи экстремизм ва терроризм чолишҳои замони муосир мушкилот ва роҳҳои ҳалли он баргузор гардид. дар конференсияи мазкур рустам ҷумазода подполковники милитсия раёсати мубориза ва бо ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилии ҷумҳури тоҷикистон саймумин раҳимов подполковник аз мактаби олии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳури тоҷикистон шаҳбози абдукарим прокурори марказии ягонаи иттилоотӣ оид ба пешгирии экстремизм терроризм ва киберҷиноятҳо ва фатҳуддини замон сармуҳаррири идораи ҳуқуқ ва мудофиаи телевизионии тоҷикистон ширкат ва ибрози ақида карданд. конференсияи мазкурро фирӯз қодиров муовини ректор оид ба илм ифтитоҳ намуда зикр кард ки терроризм ва экстремизм дар замони имрӯза бо ҳама шаклҳои зуҳури худ дар радифи масъалаҳои доғи рӯз боқӣ монда мубориза алайҳи он дар сархат ё аввалияти кори аксари кишварҳои ҷаҳон қарор дорад. терроризм ва экстремизм дар шароити кунунӣ ҷинояти дорои хусусиятии глобалӣ буда мубориза алайҳи он ҳамкории зич ва мутақобилан махсуси ваколатдор ва умуман тамоми ҷомеаи шаҳрвандиро тақозо менамояд. зимни суханронии хеш фирӯз қодиров қайд намуд ки таҳкими фазои ҳуқуқӣ ва рушди фарҳанги зидди инфиродгароӣ миёни ҷавонон яке аз вазифаҳои муҳими сохторҳои таълимӣ мебошад. мубориза бо ин хатарҳо бояд на танҳо аз ҷониби сохторҳои давлатӣ балки бо саҳми фаъолонаи ҷомеаи шаҳрвандӣ сурат мегирад. прокурори марказии ягонаи иттилоотӣ оид ба пешгирии экстремизм терроризм ва киберҷиноятҳо шаҳбози абдукарим дар мавзӯи барномаи барқарорсозӣ ва реинтегратсияи шахсони дорои гузаштаи экстремистӣ ва террористӣ дар ҷумҳури тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 андешаронӣ карда таъкид намуд ки терроризм ва экстремизм ба амният устуворӣ ва арзишҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ таҳдидҳои ҷиддӣ эҷод намуда ҷомеаро пароканда оилаҳоро вайрон ва пешравии фарҳангу тамаддуни моро коста мегардонад. ҳамзамон номбурда оиди барномаи барқарорсозӣ ва реинтегратсия маълумот дода қайд кард ки барномаи мазкур аз 7 категория иборат буда маҳз бо мақсади пешгирии экстремизм ва терроризм равона карда шудааст. дар ҷараёни конференс рустам ҷумазода подполковники милитсия раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилии ҷумҳури тоҷикистон ва фатҳуддини замон сармуҳаррири идораи ҳуқуқ ва мудофиаи телевизионии тоҷикистон доир ба хатарҳои терроризм ва экстремизм аҳамияти риояи қонун саҳми ҷавонон дар муқовимат бо хатарҳои замони муосир ва оқибатҳои ногувори амалҳои ифродгароӣ ибрози назар карданд. баъд аз баромадҳо саволу ҷавоб ва мубодилаи афкор сурат гирифт. мавриди зикр аст ки баргузории чунин вохӯрӣ ва чорабиниҳо барои баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ таҳкими фарҳанги қонуният ва таҳкими масъулияти ҷавонон алайҳи хатарҳои иҷтимоӣ аҳамияти хос дошта дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ба таври мунтазам ба роҳ монда мешаванд.